Tajikistan juda match shuru. قالوا داسه بحرین بازی کردن دو بازی از روی اون بازی میدونی که داسه خوب است داسه که یکم بر اشتراک میکنه و فکر کنم اون کلی مسئولیت آن نیست اگر بخواین مشکل ندارم مشکلی کادری نیست از تایورشون بازیشون میداد که در کلام ساعت است دورم سلام علیکم ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд мухлисон ва алоқамандони футзал шуморо даъват мекунем ба тамошои пахши мустақими рақобати дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва ҳиндустон. ёдовар мешавам ки шурӯъ аз имрӯз дар қитъаи паҳновари осиё рақобатҳои марҳилаи интихобӣ баҳри роҳ ёфтан ба ҷоми осиё 2024 баргузор мешавад ва дар гурӯҳи И ки дастаи мунтахаби тоҷикистон аъзои он аст, ҳамчунин дастаҳои мунтахаби ҳиндустон, фаластин ва миянмар ҳамроҳи тими миллии мо қарор доранд ва ҳамаи бозиҳо дар гурӯҳи мазкур ки мизбонии онро тоҷикистон бар дӯш дорад дар ин маҷмӯаи бошукӯҳи қасди варзиш ва маҷмӯаи обии шаҳри душанбе баргузор мешавад. ҷараёни бозии дастаҳои мунтахаби кишварамонро ҳамин лаҳзаҳо мо шумо имкон дорем дар пахши мустақим тамошо кунем ва дар назди микрофон шореҳ ман парвизи маҳмадамин ҳастам. қабл аз оғози рақобат дӯстони гиромӣ ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст сурудҳои миллии ҳарду кишвар садо медиҳанд. биёед ба онҳо гӯш андозем, баъдан гузоришро давом медиҳем.
инак дӯстони гиромӣ, сурудҳои миллии ҳарду кишварро гӯш кардем ва акнун фурсат мерасад то ин ки ҳайатҳоро ба шумо муаррифӣ кунем. чӣ тавре ба шумо маълум аст, чанд лаҳза пештар аз ин дар ҳамин маҷмӯаи бошгӯҳи варзишӣ рақобати якуми гурӯҳи мазкур баргузор гардид ва дар ҷараёни он ки тақрибан бозии баробар буд, дар дақиқаи охир Мианмар голи дуюмро зад ва бо ҳисоби 2-1 тавонист ки Фаластинро шикаст диҳад. Акнун дар гурӯҳи мазкур албатта дастаи муддаӣ ва довталаби асосӣ баҳри ишғоли зинаи якум тими миллии мо ба ҳисоб меравад ва хоҳем дид ки шогирдони Пайра Воҳидов ҳунарнамоии худро дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё чӣ гуна шурӯъ мекунанд. ҳайати аввалияи мо ба таври зайл аст. Дар хати дарвоза рақами 2 Муродулло Алиқулов қарор мегирад. Футболбозоне ки дар майдон ҳастанд: Муҳаммадҷон Шарипов рақами 8, рақами 10 Некрӯз Али Маҳмадов, рақами 11 Комрон Алиев ва рақами 12 Умед Кузиев ҳастанд. Сармураббии даста Пайра Воҳидов ва албатта дар бораи бозигарони ҳайати эҳтиётӣ баъдан барои шумо муфассал ҳарф мезанем. ҳайати дастаи Ҳиндустонро ҳам барои мо шумо пешниҳод карданд. Дар хати дарвоза рақами 1 Августин Савио Дмело қарор дорад. ӯ ҳамзамон капитани даста аст. Футболбозоне ки дар майдон ҳастанд: Ҷорҷ Донг Лиана рақами 4, рақами 8 Лал Сангкима, рақами 9 Давид Лал Тласанга ва рақами 12 Биҷой Гусай ба ҳисоб мераванд. Сармураббии даста Ҷошуа Стан Ваз аз кишвари Ҳиндустон аст. ҳайати довароне ки дар рафти рақобати имрӯза кор мекунанд ба гӯем тариқи зайл аст. дӯстони гиромӣ, довари асосӣ Исо Абдулҳусайн аз кишвари Кувайт довари марказ мебошад. довари дуюм Никита Афигенов аз кишвари Узбекистон. хуб ҳамчунин довари сеюм Ҳусайн Али Албаҳор аз кишвари Баҳрайн ва Сониясанҷ Ҷо Ёнгҳа аз кишвари Кореяи Ҷанубӣ мебошанд. Комиссари ин бозӣ Саид Алмасри аз кишвари Сурия ва нозири доварон Эдриан Темплин аз кишвари Австралия ҳастанд. ҳамин тариқ бо ҳама шахсиятҳои расмии рақобати мазкур шинос шудем. албатта дар бораи гурӯҳи бозигарони ҳайати эҳтиётии ҳарду даста ман баъдан муфассал боз гуфта мегузарам, чун дар футзал чӣ тавре ба шумо маълум аст, зуд бозигарон иваз мешаванд ва аз нимкати навбатбои футболбозон мо хоҳем дид ки киҳо ба майдон мебаранд. дар бораи бозигарони ҳайати эҳтиётии худамон шояд инҷо ҳарф задан ба маврид ҳам бошад. дӯстони гиромӣ, дарвозабон Фирӯзбек Муродов, бозигароне ки дар майдон метавонанд ҳунарнамоӣ кунанд: Абдуқаюм Умаров, рақами 3 рақами 4 Насратшоҳ Исмоилов, рақами 5 Самандар Ризомов, рақами 6 Идрис Ёров, рақами 7 Баҳодур Хоҷаев, рақами 9 Файзали Сардоров, лидери асосии даста рақами 13 Бахтиёр Солиев ва ҳамчунин капитани даста Дилшод Саломов дар курсии бозигарони эҳтиётӣ қарор гирифтанд. нидои бисёр ҳам таъсиррасони Тоҷикистон аз садои хуб дактари шаҳрзабони футболбозонамон хело ҳам баланд садо дод ва худи шумо ҳам шунидед нидои футзалбозони кишварро. ин маънои онро дорад ки онҳо сарҷамона даст ба дасти ҳам дода имрӯз дар рақобати аввал мехоҳанд натиҷаи бисёр ҳам зарурӣ ва арзандаро ба даст оранд. дӯстони гиромӣ, бояд гуфта гузарам ки ҳарифи имрӯзаамон чандон ҳарифи пурқувват нест. инак рақобат шурӯъ мешавад аз маркази майдон ва бозигарони тими миллии мо бо пироҳанҳои сурх майдондорӣ мекунанд. гап дар сари он аст ки дастаи мунтахаби Ҳиндустон бори аввал дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё иштирок карда истодааст. аслан ин даста навтаъсис аст. дар соли 2023 ду бозии санҷишӣ ва рафиқонаро доир кард бар муқобили Баҳрайн. дар ҳарду ҳам шикаст хӯрданд 4-0 ва 3-0. инҷо имконияти аввал бисёр ҳам хуб буд, аммо чӣ тавре мебинед зарбаи задаи Комрон Алиев андаке хато меравад. ва ҳар ҳол таркибборои бисёр зебову диданиро дар дақиқаи аввал мо бо иштироки футзалбозони кишварамон шоҳид шудем. ва ба ин тартиб Ҳиндустон таҷрибаи бениҳоят кам дорад ва ин чизро футболбозони мо хело хуб медонанд. сиёди мураббиён ҳам дар ин бора иттилоъ доранд. дирӯз ин нишасти матбуотӣ ҳам сармураббии дастаи Ҳиндустон дар ин бора гуфт Ҷошуа Станваз ва қабл аз оғози рақобати имрӯза ҳам дар ҳамин бора ишораҳо дошт ин мураббӣ. ин маънои онро дорад ки Ҳиндустон албатта таҷрибаи нав дорад ва онҳо кӯшиш мекунанд дар риштаи футзал ҳам ҳайати бисёр хуберо барои иштирок дар марҳилаҳои муқаддамотии мусобиқаи осиёӣ ва дигар рақобатҳое ки дар риштаи футзал дар қитъаи Осиё баргузор мешаванд сафарбар намоянд. тӯбрабои бисёр ҳам хуб аз ҷониби бозигарони мо, аммо зуд нахостанд ки ҳуҷумро идома диҳанд. Комрон Алиев тӯбро нигоҳ медорад ва чӣ тавре мебинед Муҳаммадҷон Шарипов ки дар ҳамон лаҳза тӯб мепурсид андаке маҷбур шуд акнун
боз ҳам ба канори дигар равад ва дар ин ҳолат Некрӯз Али Маҳмадов бошад тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. хуб, дар ҳамин гуна бозиҳо дӯстони гиромӣ ба саросемагӣ роҳ додан лозим нест. хонохо бо дар назардошти он зарфияту имкониятҳое ки ҳариф дорад болотар барои шумо хело муфассалам ҳарф задем. заиф ҳастанд ва онро самаранок оҳиста оҳиста дар ҷараёни бозӣ ба нафъи худ истифода бурдан мумкин аст. умед Кузиев чаҳоргонаи якуми бозигароне ки дар майдон ҳастанд дар ҳайати мо иборат аз бозигароне ҳастанд ки дар бошгоҳҳои гуногун ҳунарнамоӣ мекунанд. аз ҷумла Умед Кузиев фазои дастаи Амонатбонк, Комрон Алиев аз ҳайати дастаи Истиқлол, Муҳаммадҷон Шарипов ва Некрӯз Али Маҳмадов бошад аз ҳайати дастаи Соро намояндагӣ мекунанд. се дастае ки нисбатан пешсаф ҳастанд ва натиҷаҳои хубтар доранд дар рақобатҳои мавсими кунунӣ суперлигаи футзали кишварамон. имконияти навбатӣ буд барои бозигарони мо. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳунарнамои бисёр ҳам хуби бачаҳои мо ки дар ин ҳолат зарбаро Комрон Алиев иҷро кард ва зарбаи задааш каме хато рафт. тӯбрабои бисёр ҳам хубро метавонистем бубинем аз сӯи Некрӯз Али Маҳмадов, аммо ба пуррагию тӯбро аз ҳариф гирифта натавонист. ба ҳар ҳол тӯб аз пои бозигари Ҳиндустон Ҷорҷ Бонгвал аз майдон берун мешавад ва инак як зарбаи бисёр ҳам маҳкаму қавӣ ва ҳисоб кушода шуд. дар дақиқаи дуюми рақобат тавре мебинем Умед Кузиев ба задани гол муваффақ мешавад ва дӯстони гиромӣ бояд гуфта гузарам ки ин танҳо оғози рақобати имрӯз аст. ҳоло барои мо шумо ҳатман лаҳзаҳои такрориро нишон медиҳанд, аммо ҳиндуҳо зуд аз маркази майдон тӯбро ба бозӣ дароварданд ва талошҳои навбатии дастаи мазкурро барои роҳандозии ҳамла хоҳем дид. то кунун яъне дар 2 дақиқаи аввал мо ягон ҳуҷуми дастаи Ҳиндустонро шоҳид нашудем. тӯб дар майдон боқӣ монд ва қоидаи бозӣ дар ин ҳолат вайрон мешавад. як бор дигар барои мо шумо лаҳзае ки гол зада шуд пешниҳод мекунанд. пас ба Умед Кузиев буд ва зарбаи заминнокӣ иҷро кардаи ӯ бо паси Некрӯз Али Маҳмадов ҳамон тавре ки дидед боис бар он шуд то ҳисоб кушода шавад. акнун зарбаи ҷаримавӣ кор кардан бозигарони дастаи Ҳиндустон. зарба рост иҷро мешавад ва чӣ тавре мо шумо мебинем ин зарба ба ҳамон чаҳорчӯби дарвозаи мо рост намеравад. ҳарчанд дарвозаро албатта ба нишон гирифта буд бозигари дастаи мунтахаби Ҳиндустон. бояд гуфта гузарам ки қисми зиёде аз бозигарони дастаи Ҳиндустон таҷриба надоранд дар риштаи футзал ва дастаи бисёр навтасис аст. ин тим бори аввал дар марҳилаҳои интихобии ҷоми Осиё иштирок мекунад ва ҳатман дар солҳои баъдӣ шояд чунин иштироки дастаи Ҳиндустон боис бар он шавад то касби таҷриба имкон диҳад то онҳо низ ҳунару маҳорати бисёр хуберо пайдо кунанд ва дар идома баҳри ба даст овардани натиҷаҳои хуб мубориза баранд. ҳамон тавре ки шумо медонед, бинандагони азизу арҷманд, дар пойтахти кишварамон шаҳри Душанбеи Нозанин шумораи шаҳрвандони кишвари Ҳиндустон бениҳоят зиёд аст. аксари онҳо барои таҳсил ва махсусан барои таҳсил дар риштаи тиббӣ ба Тоҷикистон меоянд ва бештаре аз онҳо ҳам донишҷӯёни донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Шайху Раис Абуалӣ ибни Сино ҳастанд. ва имрӯз ҳам онҳое ки дар шаҳри Душанбе истиқомат мекунанд ва аз баргузории рақобати имрӯза огаҳӣ доштанд, он гурӯҳи шаҳрвандони кишвари Ҳиндустонро албатта дар назар дорем, барои тамошои рақобат ба ин майдон ташриф оварданд. хуб, дӯстони гиромӣ, фишор бисёр ҳам зиёд буд, аммо бозигарони мо тавонистанд аз ин ҳолат берун шаванд. тӯб аз майдон берун шуд ё на? дар ҳолати қаблӣ на. довар ишора мекунад ки бозиро давом додан мумкин. чаҳоргонаи дуюми мо дар майдон аст. ҳоло хоҳем дид ки инҷо ҳуҷуми ташкил кардаи бозигарони Ҳиндустон чӣ натиҷа медиҳад. ба майдон баромадан дар ин ҳолат аз байни бозигарони эҳтиётии мо Идрисиёров рақами 6, рақами 7 Баҳодур Хоҷаев, рақами 9 Файзали Сардоров ва рақами 14 Дилшод Саломов. ҳоло ба ёрии тиббӣ ниёз дорад капитани мо. як бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро ки тавассути садгузории худ иҷоза надод то бозигари
ҳариф Никил Раҷендрамали зарбаи худро то ба дарвоза равон кунад. ба ҷои Дилшод Саломов албатта бозигари дигар айни замон дар майдон аст. рақами 13 Бахтиёр Солиев. ва мо интизори он мешавем ки ташхиси тиббӣ чиро муайян мекунад. оё Дилшод Саломов яке аз бозигарони асосӣ, яке аз муҳраҳои асосӣ дар майдон барои мо, капитани дастаи мунтахаби футзали кишварамон бозиро давом дода метавонад ё на. ҳарчанд теъдоди мухлисони ҳиндустонӣ камам бошад, аммо садои онҳо хело хуб дар ҳамин толори бошукӯҳ ба гӯш мерасад. фурсат барои бозигарони ҳиндустон ва аввалин зарбаи онҳоро ҳам дидем. Абҳай Гурунг ки аз ҳайати эҳтиётӣ ӯ ҳам ба майдон баромад ва чаҳоргонаи дуюмро мо ба ин тартиб метавонем бигӯем дар ҳайати ҳиндустон ҳам мо ҳоло дар майдон дида истодаем. ту ба Идрисёров расида аз майдон берун шуд. хуб аз байни бозигароне ки вориди майдон шуданд рақами 3 Ҷаеш Сутар, ҳамчунин рақами 11 Абҳай Гурунг, рақами 7 Нихил Раҷендрамали ва рақами 10 Сандип Орав. бояд гуфта гузарем ки маҳсан ҳамин чаҳоргона ҳоло вориди майдон шуданд. бисёрам хуб. туб дар ихтиёри бозигари мо боқӣ мемонад. дар ин ҳолат Идрисёров то ба охир талош карда истодааст, вале тубро аз даст дод. баъдан дуварчӣ ишора мекунад. бозӣ бояд давом ёбад мегӯяд Файзали Сардоров. фурсати бисёрам хуб. пасиё ба Идрис ва зарбаи задаи ӯ. сейви бисёрам муҳим аз сӯи дарвозабон. зарба ба кунҷи наздики дарвоза равон шуд. имконияти беҳтарин буд барои Идрисёров, аммо чӣ тавре мебинед дарвозабон дар ин ҳолат Аугустин Савио Дамело ки капитани дастаи мунтахаби ҳиндустон аст, ин вазъиятро рафъ карда тавонист. имконияти навбатӣ ва Идрис андаке ба марказ омада баъдан зарба зад. дар ин ҳолат ҳам зарбаи рости ӯро дарвозабон Аугустин Савио Дамело ба даст меорад. андаке ба Идрис мушкил шуда истодааст ва бо вуҷуди ин тубро ӯ кӯшиш кард дар ихтиёри худ ва ҳамдастааш нигоҳ дорад, аммо дар идома фишор бениҳоят зиёд буд аз сӯи бозигарони ҳиндустон. дар маркази майдон мо тубро аз даст медиҳем. Файзалӣ хато кард ҳангоми пас додан, вале худи ӯ ин хаторо ислоҳ мекунад. имконияти беҳтарин барои Файзалӣ пас медиҳад, аммо инҷо шояд ба зарба ҳам монандӣ дошт. ба дарвозабон Аугустин Савио Дамело ин ҳолатро бартараф мекунад. хуб шояд имконияти барвақттар пас додан ҳам буд, аммо Файзалӣ каме дигар ба канор рафт ва баъдан кунҷи зарбазанӣ барои ӯ он қадар муносиб набуд. зарбаи навбатӣ бо расиш ба бозигари ҳариф аз майдон берун шуд. акнун боз дар майдон бозигарони дигари мо ҳастанд. аз ҷумла Самандар Ризомовро дида истодаем ки бо рақами 5 бозӣ мекунад. вориди майдон шудааст. партофти ту ба сӯи ӯ имконияти беҳтарин, аммо бубинед ки дифогарони ҳарифро дар ғафлат гузошта тавонистем ва дар ин лаҳзаҳо ҳиндуҳо ҳам як аксулҳуҷуми бисёр саре ташкил мекунанд. имконияти бисёр ҳам беҳтарин барои Абҳай Гурунг. бори дигар метавонед бубинед фурсат барои ҳиндуҳо аз куҷо пайдо шуд. аз имконияте ки мо истифода бурда натавонистем. зарбаи задаи бозигари мо Бахтиёр Солиевро дарвозабон дактараш зарбаи задаи Баҳодур Хоҷаевро дарвозабони ҳариф баргардон. боз як тубрабои дигар аз сӯи бозигарони ҳиндустон. имконият ҳаст ва дарвозабон Муродулло Алиқулов дар ин ҳолат ин вазъиятро бартараф мекунад. албатта дастаи ҳиндустон навташкил аст, аммо онро нодида гирифтанд ва гӯем худро аз он бартар донистанд. лозим нест барои бозигарони мо хонохо онҳо шояд навташкил бошанд, аммо бевосита таҷрибаи бозӣ дар футзалро аксари бозигарони феълие ки дар ҳайати дастаи мунтахаби ҳиндустон қарор доранд. имконияти навбатӣ фурсат ҳаст ва бубинед ки дар ин ҳолат имкони беҳтарини ташкил кардани ҳуҷум аз даст рафт. тубро аз даст медиҳанд бозигарони мо ва Бахтиёр Солиев дар ин ҳолат тубро дар майдон нигоҳ дошта натавонист.
бояд гуфта гузарам ки дар суҳбате ки қабл аз оғози ин рақобат сармураббии дастаи ҳиндустон ҷошуа станваз дошт, ӯ ишора кард ки мо ҳарифро хеле хуб медонем, албатта онҳо бисёр пурқувват ҳастанд, дар охирин чемпионати осиё то ба даври чавори якними рафтанд, аммо мо як ба истлоҳ сюрприз ё тӯҳфае барои ҳариф тайёр кардаем. бубинед чӣ гуна имкониятҳои беҳтарин, зарба ва гол. ҳисоб баробар мешавад дар ин дақиқа. бинандагони гиромӣ, ва мо шумо мебинем ки голи бисёр муҳимро барои дастаи худ Давид Лал Тлансанга ба ҳадаф мерасонад. Файзали Сардоров тӯбро асад зиёд нигоҳ дошт, аз ӯ тӯбро гирифтанд. пеш аз ин ҳам фурсат буд. бубинед худи Давид Лал Тлансанга имконият дошт, аммо имконияти якумро истифода набурд. дар ин ҳолат аз Файзалӣ тӯбро мегирад ва баъдан зарбаи ӯ боис бар он мешавад ки ҳисоб 1-1 шавад. дастаи ҳиндустон оҳиста оҳиста фаъолтар шуда истодааст ва боз ҳуҷумҳои навбатии хатарнокро мехоҳанд онҳо ташкил намоянд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон. садгузории бисёр ҳам хуб аз сӯи Комрон Алиев ва ӯ иҷоза надод ки зарбаи задаи бозигари ҳариф рост ҷониби дарвозаи мо равад. инак дар оғоз бахшидани ҳамлаи навбатӣ боз ҳам мо шумо дида истодаем ки гурӯҳи бозигароне ки қаблан дар голи якум иштироки бисёр фаъол доштанд ва имконияти навбатӣ бисёр ҳам хуб, аммо чӣ гуна дар ин лаҳза Комрон Алиев тӯбро аз даст дода истодааст. бисёр таркибороӣ зебову диданӣ бо иштироки Умед Кузиев, Муҳаммадҷон Раимов ва баъдан Комрон Алиев. боз як бозигари дигари мо андаке осеб гирифтааст дар ин ҳолат ва ин Умед Кузиев аст ки голи якумро дар ҳаёти мо ба ҳадаф расонда буд. Дилшод Саломов дигар ба майдон барнагашт. маълум мешавад ки осеби гирифтаи ӯ шояд каме ҷиддӣ ҳам будааст. ва ин лаҳзае ки баъд аз бархурд бо бозигари шумораи 6 ҳариф Ролуа Пуа бозигари мо Умед Кузиев андаке осеб гирифт. чаҳоргонаи якуми мо ба ҳар ҳол аз ҳисоби ташкил кардани имкониятҳои хуби голзанӣ ва ҳаракат дар майдон назар ба чаҳоргонаи дуюм ҳоло беҳтар ба назар мерасад, дар ҳоле ки чаҳоргонаи дуюми мо чаҳоргонаи асосӣ ба ҳисоб меравад барои тими миллии кишвар. хуб ба майдон аз ҷумлаи бозигарони эҳтиётӣ ворид мешавад Насратшоҳ Исмоилов ва ӯ акнун ба ҷои Умед Кузиев бозиро дар ҳаёти асосӣ бояд давом диҳад. хуб инҷо албатта ҳаёти асосӣ гуфтам он гурӯҳи бозигароне ки ҳоло дар майдон ҳастанд онҳоро дар назар дорем. дӯстони гиромӣ, чун мафҳуми ҳаёти асосӣ ва эҳтиётӣ нисбӣ аст дар риштаи футзал, зеро ҳамаи бозигарон зуд ҳамдигарро иваз карда ба майдон мебаранд ва ҳунарнамоӣ мекунанд. дар назди дарвозаи ҳариф кӯшиш карда истодаем ки прессинг кунем, ин бисёр хуб аст. Некрӯз Алимаҳмадов тӯбро гирифт, вале баъдан аз ӯ тӯбро боз бозигари ҳариф меситонад, аммо бо қоида вайронкунӣ ё баръакс довар ишора карда истодааст ки бозигари мо қоидаи бозиро вайрон кардааст. хуб дар ин ҳолат дуюмин фол аз сӯи бозигарони мо ба қайд гирифта мешавад. инҷо акнун Некрӯз Алимаҳмадов тӯбро нигоҳ дошта натавонист ва тӯб аз таги пои ӯ гузашта аз майдон берун шуд.
همچنین به نظر میرسد که بازیگران ما گویا با پورگی و رفت رقابتی مذکور توجه خود را متمرکز نکردند. با پورگی گویم کوشش نکرده ایستادند در ابتدای رقابت امروزه هنرنمایی کنند. البته این تنها آن خلاصه‌های اجمالی و ابتدایی ما است راجع به رفت دقیقه‌های سپری شده. و فکر دارم اولا حتما هنر مهارت و بازی بسیار زیبا و دیدنی شاگردان پیرو وحیدوف رو ما بعداً خواهیم دید. برای اشتراک بسیار ارزنده در همین مسابقه پیرو وحیدوف و شاگردانش در جامعه تعلیم و تمرینی پیش از 10 روزه در شهر گلستان ولایت سوق قرار داشتند، آنجایی که مکان اساسی آمادگی‌های دسته‌های فوتزالی ما به حساب می‌رود. امکانات نوبتی محمد جان پاس می‌دهد اینجا، ولی این دفعه توپ از بین پایه‌های بازیگری حریف نگذشت و ما با قهرمانی فوتزالی کشور ازبکستان باشگاهی BMB دو بازی گذراندیم، دو بازی سنجشی و رفیقانه و در همان دو بازی طور رفتی رقابت نشان داد. هنرنمایی بسیار خوب نشان دادند. بچه‌های ما یک بازی 4-4 و بازی دیگر 5-5 خاتمه یافتند. یکی از مخلصان اشدی فوتبال و فوتزال کشور بابای رجب هم برای تماشای این رقابت به میدان آمدند که دائما با دستگیری‌های خود فرق میکنند در بین مخلصان دیگر. امکانات نوبتی شاید پیدا شود، فرصت ضربه‌زنی اما نیست. این گونه امکانیت نکروز علی محمد رفت با خیلی تلاش دارد، تو باز به اختیار بازیگران ما برگشت. ترکیب بارایی ها رد و ردی پس به هم دیگر، یعنی رد و ردی کوتاهی تو به یکدیگر و امکانیت ها رو به وجود آوردن خیلی خوب به نظر میرسد. اما ضربه آخر نیست. سولو نصرت شاه اسماعیلوف، محمد جان شریپوف، کامران علیف، نکروز علی محمدوف، خیلی خوب و داور چی اشاره میکند؟ داوری کناری نیکیتا افینوگنوف از کشور ازبکستان اینجا اشاره دارد که یکان قاعده ویرانکنی در همان حالت نبود. تنها اوت و اینجا فرصتی بسیار خوب بود برای نکروز تا اینکه توپ را گیرد، اما چون امکانیت پیدا نشد و بازیگران هندوستان هم ببینید در حال عکس الهجوم‌های بسیار خوب تشکیل کرده ایستادند. هندوستان را نادیده گرفتن لازم نیست دوستان گرامی و مخصوص شاید برای آموختن بازی دسته هندوستان که درباره‌اش خیلی معلومات کم است. امروز در میدان همچنین ما دیده ایستادیم که بازیگران دسته منتخبی میانمار که چند روز پیشتر از این گفتیم فلسطین را شکست دادند حضور دارند. باز یک امکانیت دیگر و ضربه زده نیکیل راجندرا مالی، فرصتی بسیار هم خوب اما این امکانیت هم از دست می رود. کامران علیف در ابتدای بازی امروزه امکانیت های بسیار خوب را نه اونقدر خوب استفاده می برد. یک بار دیگر می توانید ببینید که هجوم ما چگونه شروع شد. دروازه‌بان مرادالله علی خلوف توپ را پرتاب کرد و کامران علیف و ضربه زده او را دروازه‌بان برگرداند. اینجا عکس الهجوم نوبتی با اشتراک بازیگران هندوستان و ببینید که چگونه خطرناک است عکس الهجوم‌های تشکیل می‌کرده دسته مهمان. بازی کشاد را نشان دادن مقابل چنین دسته‌ها لازم نیست برای ما. و سخن البته درباره ظرفیت و اقتدار حریف نمی‌رود، گپ درباره آن است که در این گونه بازی‌ها وقتی حریف از ما نسبتاً البته از هر جهت ضعیف می‌نماید، ما باید کنترل بازی را زیر دست خود نگاه داریم. یعنی به اصطلاح نظارت توپ و میدان باید در اختیار ما باشد و هدفمندانه هجوم کرده امکانیت‌های خوبی به وجود می‌آوردن آن را استفاده بریم. ضربه فضلی اینجا برطرف می‌شود و هندوستان ببینید چگونه زود به هجوم می‌گذرد. دقیقاًش عکس الهجوم‌های بسیار خوب و دیدنی را تشکیل کرده می‌توانند. در یک مدت کوتاه در یک آن واحد علاقه آنها از خط دفاع به هجوم می‌گذرند و فوتزال البته دوستان گرامی چه طور ما شما می‌دونیم همین گونه زود حرکت کردن، زود فکر کردن رو طلب می‌کند. امکانیت و وقت آنقدر زیاد نیست برای فکر کردن، برای غایه‌های خود را در عمل پیاده نمودن. بیشتری وقت چه طور می‌دونیم در رشته فوتزال آن ترکیب و روی‌ها، آن عمل و حرکت‌هایی که از قبل در جامعه‌های تعلیمی و تمرینی در بازی‌های قبلی
استفاده برده شده بود. اینجا هم همین گونه با تکیه به همون نقشه و عملکردهای قبلی باید حرکت کنند و همدیگر فهمی باید در سطح عالی باشند. اینک دلشاد سلامов برگشته است. دوستان گرامی، ما البته با او شفای کامل رو آرزومندیم. فکر دارم اندکی اسارتی نصب گرفته شاید برای بازی بعدی هم باقی ماند، اما دلشاد بسیار یک فوتبال بازی مبارز است. ما در رقابت‌های قبلی هم دیده بودیم که بعد از چنین نصب‌ها زود برمیگشت و کوشش میکرد در صف هندسایش باشد و به آنها کمک بودن او در خط دفاع بسیار مهم است، زیرا بسیار استواری و پایداری خط دفاعی ما را او تامین کرده میتواند. علاوه بر این با همین گونه پاس‌های زیبا هجوم‌ها را هم آغاز بخشیدنش ممکن است. فیضلی سردارов گزارشی او اوت به فایده ما. زود پاس میدهد فیضلی، امکان ادامه دادن هجوم هست، اما ادریسیورov ضربه زدن نمیتواند. دکترش به او اجازه ندادند. باز یک هجوم دیگر. فوتبالبازان ما خیلی فعال هستند. ادریس اما ضربه با پای چپ زده او اینجا اکنون خطا رفته ایستاده است. و در همین لحظه دوستان گرامی تایم اوت گرفته می شود. ما و شما باشد تکرارا هجوم آخرین بازیگران تیم ملی کشور رو دیدیم. دیروز قبل از آغاز مسابقه مذکور نشست مطبوعاتی با اشتراک مربیان دسته ها برگزار شد و سرمربی دسته منتخب فوتسال کشورمان پیرو واحد اشاره کرد که امسال برای آمادگی خوب دیدن با رقابت ها در دایره مرحله انتخابی جام آسیا آنها آمادگی جدی دیدند و در نزد آنها وظیفه گذاشته شده است تا اینکه به مرحله نهایی جام آسیا 2024 که در کشور تایلند برگزار می شود راه پیدا کنند. و دوستان گرامی، من باید یادآور شوم که جام جهانی در پیش ایستاده نه تنها غالب آسیا را معین میکند در این رشته که در 2 سال یک مرتبه مسابقه جام آسیا برگزار می شود، بلکه 4 دسته بهترین همچنین با چمپیونات جهان که تیر ماه سال 2024 در کشور ازبکستان برگزار می شود راه پیدا میکند. و برای این البته با 4 گونه بهترین ها وارد شدن لازم است. طی سالهای اخیر دسته منتخب فوتسال کشورمان نتیجه خوب نشان داده ایستاده است، از جمله در آخرین جام آسیا که گفتیم تا به دور چهارک نهایی رفتیم و اونجا هم در یک رقابت سخت و سنگین بعداً از تایلند دچار باخت شدیم. اقتدار و ظرفیت ما امیدوار کننده است که بازیگران تیم ملی فوتسال کشورمان بهر وارد شدن با 4 گونه اول در جام آسیایی در پیش ایستاده مبارزه میبرند. اما پیش از آن البته لازم است که به مرحله نهایی این مسابقه ما روی خود را هموار کنیم. ادریس در این حالت اندک سرعتش کفایه نبود تا به توپ رسد و همچنین شاید پاس داده دلشاد سلامov هم طور ما شما دیدیم اندک با سرعت‌تر اجرا شد. خیلی خوب، توپ روایی عالی بود اما ادامه هجوم به نظر نمیرسد و زود بازیگری دسته هندوستان جورج داونگلیانا توپ را به بازیگری ما زده از میدان بیرون کرده ایستاده است. دلشاد سلامov پاس بسیار هم خوبه رو اینجا البته از همدستش قبول کرد اما بعدا نتوانست که این هجوم رو به نقطه نهایی رساند. در لحظه قبلی در نقش حمله‌گر مرکزی او پیدا شد. بعد از تایم اوتی که استادی مربیان ما گرفتند معلوم می‌شود موقع گیری بعضی از بازیگران رو دیگر کردند و این تا جای به طور نافهما و مرموز برای دسته حریف صورت گرفت که آنها را به سردرگمی هم آورد، اما بازیگران ما از امکانیت‌های داشتهشان را استفاده برده نمی‌توانند. باز یک ضربه دیگر از سوی دلشاد سلامov و این دفعه به توپ دروازه‌بان اوگوستین ساویو دملو رسید. یک بار دیگر می‌توانید ببینید
зарба бо пои чап иҷро шуд. Инҷо акнун зарбаи мазкур албатта комилан хато буд ба фарқ аз зарбаи қаблӣ. аз рӯи маълумотҳо бинандагони гиромӣ дастаи мунтахаби футзали кишварамон дар соли 2023 барои омодагии хуб дидан дар марҳилаи интихобии ҷоми осиё. инҷо имконияти бисёр ҳам хуб ва дарвозабон чӣ севи зебое мекунад баъд аз зарбаи задаи Идрис Ёров, аммо дар идома ба Дилшод Саломов муяссар нашуд ки зарбаи дуюмро равон кунад. Августин Савио Дмело аллакай 4 севи бисёр муҳимеро дар рафти қисми якуми рақобат анҷом дод. Капитан албатта арзанда ба ҳамон унвони худ дар майдон имрӯз бозӣ карда истодааст. ва чун сухан дар бораи омодагиҳо рафт, дӯстони гиромӣ, тими миллии мо дар ҷоми миллатҳои араб дар Арабистони Саудӣ дар чемпионати КАФа ки бори аввал бо иштироки дастаҳои мунтахаби асосӣ баргузор шуд дар ҳамин толор дар охири моҳи июли имсол буд. ва ҳамчунин мусобиқаи байналмилалӣ дар шаҳри Мински кишвари Беларус иштирок карданд. Дилшод Саломов тӯбро аз даст дод, аммо Идрис Ёров ҳуҷумро давом дода метавонад. бо вуҷуди муборизаи дарвозабони ҳариф, аммо ба ӯ муяссар намешавад ки пеширои Идрисро бигирад ва чӣ голи зебоеро Идрис Ёров ба ҳадаф мерасонад. Фантастика, дӯстони гиромӣ. албатта иштибоҳи дарвозабон ва аз мавқеи худ берун баромадани ӯро бояд инҷо ба эътибор бигирем. ҳамдастаҳои дигараш мавқеъро маҳкам карда натавонистанд, лек Идрис дар ин ҳолати мушкилтарин бубинед чӣ гуна тӯбро ибтидо нигоҳ дошт дар майдон, ан ҳамин лаҳзаҳо баъдан ба худ бовар кард ва баъд аз ин зарбаро иҷро мекунад. тӯб ба пуррагӣ аз майдон берун набаромадааст, дӯстони гиромӣ. инҷо бояд мафҳуми анамон проексияи тӯб ё ба ислоҳ сояи тӯбро ҳам ба эътибор бигиред ки вақтҳои охир ин баҳсҳои зиёдеро ба вуҷуд меорад, аммо лаҳзаҳое ки ҳамон сояи тӯб дар майдон бошад, аллакай тӯб дар майдон ҳисобида мешавад. ҳиндустон дарҳол ҷавон мегардонад ва мутаассифона бубинед ки мо боз ҳам ба дарвозаи худ гол сар дода истодаем. чӣ гуна ба дастаи ҳиндустон муяссар шуда истодааст ки зуд баъд аз оне ки гол сар медиҳад ба дарвозаи мо голи ҷавобӣ занад. Давид Лал Тлансанга голро ба номи худ сабт мекунад. дар ин ҳолат ӯро озод гузоштем дар дохили ҷаримагоҳ ва бубинед зарбаи бо қисми пеши пой иҷро кардаи ӯ боис бар он шуд то ҳисоб 2-2 шавад. хело дастгирии пуштибонӣ ва ҳаводории зиёд доранд футзалбозони дастаи мунтахаби ҳиндустон имрӯз дар майдон. хуб, инак дар майдон боз чаҳоргонаи дигар ҳунарнамоӣ мекунанд. баргаштанд гурӯҳи бозигароне ки имрӯз дар чаҳоргонаи аввал буданд. Муҳаммадҷон Шарипов, Некрӯз Алӣ Маҳмадов, ҳамчунин Бахтиёр Солиев ва Комрон Алиев. се бар муқобили 2 нафар, аммо ба Муҳаммадҷон инҷо муяссар мешавад ки тӯбро бигирад. фурсат буд барои давом додани ҳамла, аммо довар шояд метавонист ин қарори худро баъдтар ҳам барорад. агар иҷозат дода мешуд то ҳамлаи мо давом меёбад, чун ҳамлаи бисёр хатарнок ҳам буд. Муҳаммадҷон инҷо ба таври олӣ ҳунарнамоӣ кард. бубинед Шарипов тавонист тӯбро бигирад аз бозигари рақами 7 ҳариф Никил Раҷендра Мали ва баъдан барои ин густохӣ ва қоидавайронкуние ки буд аз сӯи бозигари дастаи мунтахаби Ҳиндустон ба ӯ корти зард нишон дода мешавад. албатта ӯ ҳам ҳадафнок ин корро анҷом дод то ин ки иҷоза надиҳад ҳуҷуми бисёр хатарнокро бозигарони мо ташкил кунанд. фурсати навбатӣ, аммо инҷо зарбаи задаи Комрон Алиев чӣ тавре мебинед хато рафта истодааст. ин албатта зарба буд, аммо Комрон натавонист тӯбро рост ба самти дарвозаи ҳариф равон кунад. муборизаи навбатии бозигарони мо тӯбро соҳиб мешавад. Некрӯз Алӣ Маҳмадов шояд пас додан муҳим буд дар ҳамон лаҳза, аммо Некрӯз дар лаҳзаи қаблӣ пас надод. шумораи қоидавайронкуниҳо то ҳамин лаҳза, дӯстони гиромӣ, 1-3 аст ва 2 қоидавайронкунии дигар агар шавад, баъдан то шуморо чӣ тавре медонем, шумораи қоидавайронкуниҳо вақте ба 5 мерасад, қоидавайронкунии баъдӣ
با دابل پنالتی جزا داده می شود. یعنی بعد از قاعده رکنی پنجم طبق قانون قاعده فوتزال همین گونه است، لیک وقت کم بکننده شده است تا انجام قسمی یکم. بعد از خاتمه نیمه اول البته این قاعده رکنی که در قسم یکم بودن از اعتبار ساقط دانسته می شود. چطور بالاتر اشاره کردم سرمربی دسته منتخب هندوستان زین صحبت اشاره کرد که آنها یک به اصطلاح سورپریز یا اینکه تحفه تیار کردند برای بازی مذکور بر مقابل بازیگران تیم ملی ما. دیده ایستادیم که دسته هندوستان با آمادگی بسیار خوب به این رقابت حاضر شده است. علاوه بر این در عکس هجوم ها بسیار هم خوب خود را نشان داده ایستادند. ضربه نوبتی بسیار هم خوب این دفعه اکنون نکروز علی محمدов این ضربه را میزند، اما چطور میبینید توسط صدگذاری خود بازیگران هندوستان توانستند این حالت را برطرف کنند. مخلصان ما گل طلب دارند حالا از بازیگرانمان، اما نشانه از گل حالا دیدن نمیشود. شاید ضربه نوبتی هدفرس باشد. بله ضربه تقریبا راست جانب دروازه میرفت. ضربه زده کامران علیف اما چطور دیدید با طول دروازه از قسم بیرونی آن رسید. این پاس البته با نکروز علی محمدov روانه نشده بود. او شاید اگر اجازه میداد که تو با نزد هم دستش میرفت باز هم گسترش یافتن این هجوم رو ما و شما میدیدیم. و ضربه قبلی نکروز علی محمدov رو اگر اهمیت داده باشد دروازه‌بان اوگوستین ساویو برطرف کرد. توپ از پای بازیگر ما از میدان بیرون می شود. با فرق از مخلصان ما، مخلصان دسته منتخب هندوستان خیلی هم فعالند و ببینید این فعالی آنها با چی آورده میرسونند. دسته خود رو همه جهت ترغیب و تشویق میکنند و با بازیگران هندوستان میسر میشود که گل سوم رو هم به هدف رسونند. در این لحظه اکنون حملهگر مرکزی دوید لال کلانسانگانا با زدن گل موفق شد و دوستان گرامی باید بگویم که این سومین گل است از سوی او. خطریک میکند تنها یک بازیگر دسته منتخب هندوستان. آنها که حالا تجربه ندارند در چنین مسابقه‌های با شکوه اشتراک نکردند، در نخستین اشتراک خود اینقدر فعال باشند، پس در سالهای بعدی با کسب تجربه چگونه نتیجه ها به دست آوردنشان ممکن. دروازه‌بان ما البته در گل سوم خطا کرد. توپ رو از دستش رها میکند مرادالله علیخولوف. بعداً توپ رو که از او گرفتند بازیگرانی دسته هندوستان امکانیت نوبتی پیدا شد و اصلا باید گفته گذارم که آنها به طور ماکسیمالی و بسیار هم ثمرناک از فرصت‌های خود استفاده برده ایستادند. تعداد حمله‌هایشان هرچند کم هم باشد اما بسیار هم نشانده است و خوب حرکت میکنند در نزد جریمه‌گاه ما. ادریس یاروف اینک بعد از تایم اوت که اکنون استودیو مربیان دسته هندوستان گرفتند ما و شما میبینیم تغییرات بازم در هیئت ما. چهارگانه دوم به میدان برآمد، همون گروه بازیگرانی که با آنها بیشتر امید داریم ما، از جمله ادریس یاروف، فیضعلی سرداروف، همچنین بهادور خوجاєв و دلشاد سالومов کاپیتان ما در میدان هستند. ضربه کنجی به فایده بازیگران ما. باری اول است در رفت رقابت امروزه که هندوستان اکنون در حساب به پیش میبرد. بسیار خوب اندیشیده بودند. شاید این هدفمندانه بود از سوی دلشاد سالومов که در همان لحظه توپ را به سمت ادریس یاروف روان کرد.
файзали сардоров пас медиҳад ба карори муқобил, аммо туп то ба Идрис Ёров рафта нарасид. Дилшод Саломов ҷо боз ҳам ӯ хело хуб ҳаракат карда истодааст. баъзан вақт дар рафти ҳаракати бозигарони мо чунин мушоҳида мешавад ки гӯё онҳо асад зиёд тупро ба ихтиёри худ мегиранд, яъне бозии инфиродии худро мехоҳанд нишон диҳанд. лек дар футзал дӯстони гиромӣ читавре мо шумо медонем инҷо муҳим албатта раддоради туп ба якдигар ва тавассути ҳамин андар якдигар бозӣ кардану пайдо кардани мавқеиятҳои озод ва талош намудан баҳри истифодаи бусамар аз онҳо имкон барои голзанӣ ва ташкил кардани ҳуҷуми хатарнок пайдо мешавад. ҳоло на он қадар фаул аст дар майдон, аслан яке аз бозигарони муҳимтарин дар тими мо Файзали Сардоров. баъд аз он ки бозигари Ҳиндустон зарбаеро иҷро кард ва туп аз майдон берун шуд, Идрис Ёров каме пои худро гузошт, аммо он ҳамчун қоида вайронкунӣ қабул карда нашуд. Файзали имрӯз хело ҳам зуд дар бисёре аз мавридҳо тупро аз даст дода истодааст. фурсат шояд барои ӯ пайдо шавад. Бисёр ҳам хуб аз як бозигари ҳариф гузашт ва баъдан зарбаи маҳкаму қавӣ аз сӯи ӯ, аммо чӣ тавр мебинед каме баландтар. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат, агар зарба рост ҷониби дарвоза мерафт, имконият барои ҳариф пайдо намешуд. Муродулло инҷо ҳангоми баромадан аз мавқеи худ беҳтар ҳаракат кард ва тавонист ки зарбаро баргардонад, аммо ҳар ҳуҷуме ки Ҳиндустон ташкил мекунад то рафт боиси ташвиш ва ба як ҳолати каме нобоварӣ рӯбарӯ шудани мову шумо боис мешавад. Саломов Файзали Сардоров пас медиҳад ба Дилшод Саломов. идомаи рақобатро ҳоло хоҳем дид. кӯшиши навбатии бозигарони мо барои роҳандозии ҳамлаи бисёр ҳам хуб, аммо каме нофаҳмӣ байни онҳо. боз ҳам аксулҳуҷум, аммо натиҷа намедиҳад ва фурсат аст ки мо ҳам аксулҳуҷуми бисёр хубе ташкил кунем. имконияти беҳтарин зарба ва гол билохира ба Файзали муяссар мешавад ки дар кӯшиши дуюм гол занад ва инҷо албатта маҳорат ва техникаи болои ӯ кӯмак кард. Файзали Сардоров ҳисобро 3-3 мекунад. дӯстони гиромӣ, мухлисони гиромӣ, онҳое ки рафти ин рақобатро аз назди экранҳои телевизиони худ тамошо карда истоданд, аз якояки шумо даъват ба амал меорем то дар бозиҳои баъдии тиммиллии кишвар ба ин маҷмӯаи бошкӯҳии варзишӣ биёед ва дар паҳлӯи бозигарони тиммиллии кишвар бошед, зеро фазо нисбатан холӣ аст дар майдон ва фикр дорам бо омадани шумо шукӯҳ шавомати рақобатҳо боз ҳам меафзояд ва дастгирии шуморо бозигарон ҳатман дар майдон хело хуб эҳсос мекунанд. дар голе ки болотар мо шумо дидем, Файзали хост тупро ба ҳандасааш Идрис Ёров равон кунад, аммо баъд аз он ки туп ба бозигарони Ҳиндустон расида баргашт, худи Файзали зарба зад ва дар натиҷа мо шумо дидем ки туп ба дарвоза ворид шуд ва бо ҳамин ҳисоб 3-3. агар ба қадри имкониятҳои худ мерасидем ва фурсатҳои қаблиро беҳтар истифода мебурдем, шояд ҳоло бартариам пайдо мекардем дар рафти ин бозӣ. ҳеҷ қисса нест, ин бозӣ аст, бозиро бо ҳар шеваву равише ки ҳаст албатта қабул кардан лозим ва вобаста ба он вокуниш кардану дар идома ҳуҷумҳои бисёр хубу хотирмон ва зарбаҳои маҳкаму қавиро ҷониби дарвозаи ҳариф рост равон кардан лозим аст. хатои навбатӣ аз сӯи бозигарони Ҳиндустон ва бубинед чӣ гуна дар ҳолати душвор қарор мегиранд онҳо. туп ба ихтиёри бозигарони мо баргашт. Файзали Сардоров
пас медиҳад ба Идрис Ёров. Идрис бозам тавассути канор, аммо инҷо дар канори муқобил аз ҳамдастҳояш касе нест. تو به اختیار بازیکنان ما برمیگردد. امکاناتی بسیار هم خوب است برای تشکیل کردن هجوم. وقت کفایت کننده است برای تشکیل کردن یک حمله بسیار هم خوب. تقریبا 30 ثانیه دیگر باقی میماند، دکترش 29 ثانیه دیگر تا پایان قسم یکم رقابت. فیضلی بسیار هم خوب توپ را ماست موافق کرد برای ضربه زنی با پای چپ، اما ضربه اجرا کردهش را دیدید خطا رفت. به این ترتیب دو ضربه که از مسافه دور فیضلی زد هر دو هم خطا بودند در رفت بازی امروزه. 20 ثانیه دیگر تا پایان رقابت باقی میماند. بازی باید دوام یابد. امکانیت نوبتی و فرصت پیدا نشد برای ادریس تا اینکه در همان حالت جانب دروازه ضربه زند. هجوم جوابی دسته هندوستان را میبینیم و توپ از میدان با همین بیرون میشود. نیمه اول جمع بست شد. حساب 3-3. شاید این حساب را کسی انتظار نبود با در نظر داشتی آن معلومات ها و خوب اطلاعاتی که درباره دسته هندوستان ما داشتیم، چون بالاتر هم گفتیم که دسته نو تشکیل است و بار اول در رقابت‌های مرحله انتخابی جام آسیا اشتراک کرده شده است. اما در پیش ما و شما را قسم دوم انتظار است و امیدوار میشیم که بازیگران تیم ملی فوتزال کشورمان با نتیجه و بازی بسیار هم خوب و گل‌های زیبا و دیدنی و مهمتر از همه غلبه ما و شما را حتما خرسند می‌کند. کمی تنفس بکنید. در این لحظه شما امکان دارید گل‌ها و رویدادهای دیگر مهمترین قسم یکم بازی را باز هم ببینید و
шаҳри Душанбе ба ёдовар мешавам ки дар ин макон шурӯъ аз имрӯз то ба 11 октябр рақобатҳои марҳилаи интихобии гурӯҳи И дар ҷоми осиё албатта баргузор мешавад дар иштаи футзал ва ногуфта намонад ки дар гурӯҳи И нахустин бозии худро инак миллипӯшони мо доир карда истоданд бар муқобили Ҳиндустон. Нимаи аввал он қадар моро хурсанд накард бо дар назар дошти натиҷае ки ба қайд гирифта шуд ва мо албатта мутмаин будем ки футзалбозори кишварамон ҳунарнамоии худ нишон медиҳанд ва натиҷаро ҳам ба суди худ карда метавонанд. Аммо ин тавр нашуд, 3-3 мусовӣ ва акнун дар қисми дуюм хоҳем дид ки Хайра Воҳидов дар танаффус чӣ корҳоро анҷом дод то ин ки натиҷаи бисёр хуб ба қайд гирифта шавад. Инак бозигарони мо дар майдон онҳое ки ҳастанд, инҷо бояд гуфта гузарам ки дарвозабонам Муроббиё Алиқулов ҳам дар қисми якум он қадар ҳунарнамои хуб надошт. аз ин рӯ ӯро гирифт мураббӣ ба ваҷҳаш Фирӯзбек Муродов ба майдон баромад. Бозигаре ки дар ҳайати дастаи Истиқлол ин мавсим хело ҳунарнамои хуб нишон медиҳад ва дар майдон ҳамчунин мо аз дақиқаҳои аввал ҳоло дида истодаем ки гурӯҳи дигари бозигаронамон дар ҳайати Муҳаммаҷон Шарипов рақами 8, рақами 10 Некрӯз Али Маҳмадов, рақами 4 Насратшоҳ Исмоилов ва рақами 5 Самандар Ризомов бозӣ карда истоданд. Хуб, дар ҳайати дастаи Ҳиндустон бошад чӣ тавре мебинем, инҷо ҳам албатта бозигарон каме иваз шуданд, аммо гурӯҳи бозигароне ки дар ҳайати панҷгонаи аввал буданд масъунҳо бештар дар майдон ҳастанд. Давид Лал Тлансанга ки ба дарвозаи мо 3 голро аз ҳайати Ҳиндустон масъул ба ҳадаф расонд. Рақами 9, рақами 7 Нихил Раҷмендра Мали, рақами 4 Ҷорҷ Давнглиана ва дар баробари онҳо бозигари рақами 8 Лал Санкима дар майдон ҳастанд. албатта ки дар майдон дарвозабони онҳо капитани даста Августин Савио Дмело ҳам боқӣ мондааст. аксулҳуҷуми бозигарони Ҳиндустон аммо ин натиҷа намедиҳад ва ҳоло бозигарони мо кӯшиш мекунанд худ ҳуҷумро ташкил кунанд. Муҳаммаҷон паси бисёрам хуби он Некрӯз пас медиҳад ба ҳамдастааш ва Насратшоҳ Исмоилов хост боз як паси дигар равон кунад, аммо пеши роҳи ин паси ӯро дарвозабони ҳариф Августин Савио Дмело гирифта тавонист. дар нимаи якум мо 2 дафъа дар ҳисоб ба пеш баромадем, аммо баъдан Ҳиндустон ҳар ду маротиба ҳисобро баробар кард ва сипас Ҳиндустон голи сеюмро ба ҳадаф расонд ва мо бо кӯшишҳои Файзали Сардоров тавонистем ҳисобро 3-3 кунем. албатта аз рафти бозие ки буд дар қисми якум мо дар танаффус бо баъзе аз мутахассисони футзали кишварамон ҳам суҳбат шудем. онҳо низ чандон қаноатманд нестанд. инҷо хатои навбатии дастаи Ҳиндустон, имкониятро истифода бурданамон мумкин. Некрӯз Али Маҳмадов зарба мезанад ва туп баъд аз расиш ба бозигари Ҳиндустон самти худро тағйир дод, аз майдон берун шуд ва зарбаи куҷи аст ба фоидаи бозигарони мо. онҳо ҳам ишора карда истоданд ки чунин ба назар мерасад бозигарони мо хело ҳам хаста ҳастанд дар майдон. аз нигоҳи ҷисмонӣ шояд хело дар рафти тамринҳои қаблӣ хаста шуданд ки дар майдон хело вазнин менамоянд бозигарони мо, яъне ҳаракатҳояшон он қадар чобукона ба назар намерасад. ва футзал бошад, чӣ тавре мо болотар ҳам гуфтем, ҳаракатҳои чобуку бисёр ҳам сареи футзалбозонро талаб мекунад. имконияти навбатӣ буд, аммо баъд аз зарбаи задаи Самандар Ризомов туп ба ин тартиб аз майдон берун шуд бо расиш ба Ҷорҷ Дамглиана. бозии дастаи моро хело ва хело хуб омӯхтанд истодии мураббиёни кишвари Ҳиндустон. имконияти навбатӣ ҳоло фурсати зарбазанӣ барои мо пайдо намешавад. Насратшоҳ Исмоилов, Некрӯз Али Маҳмадов, Самандар Ризомов маҷбур аст ба қафо пас диҳад. Фирӯзбек Муродов ва албатта дар майдон буданаш аз он ҷиҳат барои мо хуб аст ки дар баъзе аз ҳолатҳо ҳоҷат намемонад барои истифода бурдани бозигари панҷум, балки ӯ метавонад дар ҳамин нақш худ ҳунарнамоӣ кунад. гурӯҳи дигари бозигарони мо инак ба майдон мебаранд. аз байни онҳо бозам метавонем дар майдон будани Дилшод Саломов, Файзали Сардоров,
Idrisyorov va hamchunin Bahodur Xo'jaevro ishora qilib. Ammo injo bozgaroni to'pni az dast dodan. Fayzali Tavnis peshro'yi hujumi harifro bigirad. Imkoniyat baroy tashkil kardani hujum hast. Lek bozgaroni Hindiston ham dar to'pbo'yi xelo sahmi kaloni xudro guzoshtand. Injo fursati navbati Fayzali pas mediyat va Idris ammo chiguna az in imkoniyatno istifoda burdan nametavoneb. Дуюмин фурсати беҳтарин дар қисми дуюми рақобат, аммо ин маротиб ҳам ба бозгарони мо муяссар нашуд то ба дарвозаи ҳариф гол занад. Баҳодур Хоҷаев инҷо акнун зарбаи задаи ӯ хато буд. шояд дар рафти ҳамин гуна бозиҳо андаке ташаббусро ба ихтиёри ҳариф дода, баъдан дар аксу ҳуҷумҳо кӯшиш намоем то як ду имконият пайдо кунем. Барои мо бисёр ва бисёр лозим бошад. Зарбаи бисёр ҳам хатарнок ва дар ин лаҳза сейви муҳимтарин аз сӯи дарвозабони мо Фирӯзбек Муродов. Зарбаро бошад Нихил Раҷендра Мали иҷро кард. Бори дигар метавонед бубинед чӣ гуна зарбаи хатарнок буд. ихтиёри бозгарони мо мегузарад ба ин тартиб. дӯстони гиромӣ, бояд ёдовар шавам ки дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2024 инҷо фурсати бисёр ҳам хуб, аммо зарбаи задаи Баҳодур Хоҷаевро дарвозабон Августин Савиодмело бартараф кард. Капитани дастаи Ҳиндустон дар қисми аввал ҳам хело фаъол буд ва бояд гуфта гузарам ки чандин сейвҳои муҳимтарини ӯро ҳам мо дар нимаи аввал дидем. дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё дар 8 гурӯҳ дастаҳо иштирок карда истоданд. дар умум 31 даста буд, аммо баъдан боз дастаи Туркманистон аз иштирок кардан даст кашид ва ба ин тартиб дар гурӯҳи А инҷо Файзали Сардоров фишор меораду тӯпро мегирад. интизор мешавад ҳамдастаҳояшро, аммо шояд беҳтар буд каме барвақттар пас медод ӯ. зарбаи задаи Дилшод Саломовро дидем каме баландтар. Устав гуфтем дар гурӯҳи А ба ин тартиб танҳо ду даста боқӣ монданд. Тайланд ҳам ҳаст, аммо Тайланд ки бевосита макони баргузории рақобатҳо интихоб шудааст, аз ин гуна натиҷааш дар гурӯҳи А ба эътибор гирифта намешавад. Ҳонконг ва Чин ду бозиро байни ҳам доир мекунанд то ин ки дастаи якумро муайян кунанд. Аз гурӯҳи А як даста ва аз 7 гурӯҳи дигар ҷойҳои якуму дуюм ба даври ниҳоии рақобатҳо роҳи худро ҳамвор мекунанд. ва ба қатори ин 15 даста дастаи Тайланд ки мизбон аст гуфтем шомил мешавад. 16 даста дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё дар риштаи футзал бояд иштирок кунанд. хело ҳам хуб. Дилшод Саломов дар ин ҳолат дар мубориза тӯбро нигоҳ медорад. Файзали Сардоров дар ин ҳолат Идрисёров зарбаи ӯ ва бисёр зарбаи хатарнок, аммо каме хато меравад ин зарба. Идрис дар қисми якум як голи бисёр ҳам муҳим ва то ҷои боваргӯ карданиро ба ҳадаф расонд. ту ба ихтиёри бозигарони мо баргашт. зудтар инҷо ҳаракат кардан лозим буд, аммо Баҳодур Хоҷаев тӯбро аз даст медиҳад. хело хуб. Дилшод Саломов инҷо тӯбро гирифт, вале баъдан боз ҳам дар мубориза бозигари Ҳиндустон ҳангоми афтиш бо даст ҳаракат мекунад ва довар ишора карда истодааст ки хато аз сӯи бозигари мо буд дар ҳамон ҳолат. шояд дар ҳамин лаҳзае ки аз пироҳани ҳариф дошта буд Дилшод Саломов онро доварӣ канорӣ дид. ва ин ҳамон имконияти беҳтарине ки болотар Идрисёров дошт. бубинед чӣ гуна зарбаи хатарнок, аммо каме хато меравад. агар зарбаи ӯ дақиқ мерафт, ягон шонс барои дарвозабон Августин Савиодмело боқӣ намемонд. ҳуҷуми навбатии бисёр хатарнок бо иштироки бозигарони Ҳиндустон, аммо ин ҳолатро мо рафт карда тавонистем. ҳуҷуми ҷавобии бозигарони мо ва дар ин ҳолат каме дертар пас медиҳад. футзалбози мо доварчӣ ишора карда истодааст. инҷо рафти бозиро бевосита
بازیکنان ما منع میکنند به اون خاطر که حریف اندکی آسیب گرفته است. در لحظه قبلی بختیار سولیف امکانیت بهترین رو از دست داد. اگر بر وقتتر به کنار پاس میداد هجوم ادامه میافت. توجه کنید که بعد از این حالت او چگونه برای توپ رو به اختیار هندسه خود روان کردن اندکی به بازیگری حریف برخورد. البته این قاعده ویرانکنی نبود از سوی بختیار سولیف، اما مسبب آن که بازیگری حریف آسیب گرفته است و برای رویه وسیله همان بازی با عادلانه یا اینکه فیر پلی بازیگری ما توپ رو از میدان بیرون میکنند. جملاتر درباره بازی‌هایی که گفتیم برگزار میشن در مرحله انتخابی جام آسیا اشاره کردیم. باید گفته بزنم که از 7 تا 13 اکتبر رقابت‌های مرحله انتخابی صورت میگیرند. دلشاد سلاموف پاس میدهد به فیضعلی سرداروف. دلشاد با توپ. فیضعلی پاس به ادریس. دستی کنار گذارشی و باز هم یک ضربه بسیار هم قوی و محکم، اما دوره میبینید دروازه‌بان در جای خود استوار است. آگوستین ساویو دملو را با آسانی ما مجبور کرده نمیتوانیم تا توپ را از توی دروازه‌اش بیرون برد. ادریس یوروف امکانیت هست اکنون برای ضربه زنی و ضربه دوم از سوی ادریس بود، اما چرا این گونه خطا کرده ایستاده است و خودی ادریس هم نمیفهمد این لحظه ها. ضربه اول از سوی بختیار سولیف بود و بعدا دروازه‌بان این حالت رو برگرداند، توپ رو ادریس پیدا کرد، اما ضربه زده او کمی خطا رفت. ترکیب روی نوبتی بسیار هم جالب و دیدنی بود. حالا هجوم باید دوام یابد با اشتراک بازیگران ما. توپ رو ادریس به اختیار همدستی‌اش برگرداند. فیضعلی پاس میدهد به دلشاد سلاموف، اما دلشاد در این حالت اکنون توپ رو از دستش داد. هجومی خطرناکی بازیگران هندوستان را می‌بینیم. چگونه ضربه بسیار هم محکم و قوی در این گونه موردها البته بودن فیروزبک مرادف، چون آب و هوا در خط دروازه ما ضرور است. بنیاد سیوی مهم و جالبترین را فیروزبک مرادف انجام داده میتواند. تو به اختیار بازیگران ما گذشت. ببینید که بعد از این اندکه متاسفانه بختیار سولیف نمیتواند زودتر هجوم همدستی‌اش را آغاز بخشد و از دست پای او بازیگر حریف توپ را از میدان بیرون کرد. فیضعلی سرداروف فیروزبک مرادف را هم به پیش دعوت می‌نماید. کمکی او در این گونه لحظه او ضرور است و چگونه امکانیت باز هم از دست می‌رود این فرصت. سمندر ریزوموف او اکنون به میدان برآمده است. فیضعلی سرداروف تجربه البته به ما باید کمک کند و چگونه گلی زیبا. احسن میگوییم به هنر و مهارتی فیضعلی سرداروف که محض مهارت انفرادی بالای او اینجا باعث برام میشود تا ما گلی چهارم رو هم به هدف رسانیم. در لحظه‌های مشکل‌ترین فیضعلی امروز به کمک ما آمد در گل سوم که حساب را برابر کرد و اینک در این گل لیدری حقیقی بودن خود را نشان داد. دونه چگونه به آسانی گذشت و بعدا با قسم پیش پای ضربه را به گوشه بالایی دروازه روان میکند. دروازه‌بان آگوستین ساویو دملو هم از دستش دیگر هیچ کاری ناامد. ضربه بنیاد قوی بود. در حساب بار دیگر به پیش برآمدیم و گروه بازیگران دیگر اینک به میدان برآمدند، از جمله نصرتشاه اسماعیلوف رقم 4، همچنین نیکروز علی محمدوف رقم 10 و در برابر آنها سمندر ریزوموف البته کمی پیشتر به میدان برآمده بود. محمد جان شریفوف رو میبینیم. فیروزبک مرادف همین گونه به هجوم پیوست شوی او قبلا برای ما و شما کمک کرد و خودی او هم ضربه قوی دارد. اینجا ضربه زده فیروز رو دیدید، لیک دروازه‌بان حریف آگوستین ساویو دملو اون رو برطرف کرد. هجوم جوابی بسیار هم خطرناک
инак аз сӯи бозигарони дастаи ҳиндустон бозам бубинед ҳиндустон ба ҳар голе ки мо мезанем зуд кӯшиш мекунад ҷавоб гардонад ва фурсати қаблӣ ҳам барояшон андаке дигар боқӣ монда буд. як бор дигар метавонед бубинед ин ҳолатро андар якдигар бозӣ кардан дар наздикии ҷаримагоҳи мо ва баъдан зарбаи биҷои гусай. фурсати бисёр ҳам хуб. дарвозабон то ба охир талош мекунад ва тӯбро аз дасташ раҳо менамояд. эътироз баён кардани ӯ инҷо албатта лозим нест, зеро хато аз сӯи ӯ буд. тӯбро дар ҳамон маҳдудаи муайяншуда нигоҳ дошта натавонист ва мо шумо ин ҳолатро бори дигар мебинем. зарба бо сар аз сӯи Самандар Ризонов иҷро шуд. баъдан ӯ мубориза бурд то ин ки дастуи фишороварӣ аз дарвозабон тӯбро бигирад ва корти зард инак ба дарвозабон нишон дода мешавад. ба Августин Савио Дмело. инак зарбаи озод ба фоидаи бозигарони мо. агар аз ҳамин гуна вазъиятҳои стандартӣ мо самаранок истифода барем ҳатман метавонем боз ҳам дарвозаи рақибро рах накунем. некрӯз Али Маҳмадов ҳоло дар назди тӯб омодагии махсус ҳам доранд бозигарони мо, вале бубинед ки он тавре ки ӯ мехост шояд аз байни пойҳои ҳариф тӯбро гузаронад, ин кор ба некрӯз муяссар нашуд. муҳаммадҷон пас медиҳад ба некрӯз. идомаи ҳамларо ҳоло бояд бубинем. Али Маҳмадов тӯбро нигоҳ медорад. Насратшоҳ Исмоилов паси ӯ ба Муҳаммадҷон Шарипов, лек ҳуҷум бо ҳамин қатъ мешавад. ҳоло дар қисми дуюм дӯстони гиромӣ дар 10 дақиқаи аввале ки сипарӣ шуд дастаи мо як маротиба ва дастаи ҳариф ду маротиба қоидаи вузиро вайрон карданд, яъне шумораи фолҳо ё қоида вайронкуниҳо 1/2 аст. дарвозабон сари вақт аз мавқеи худ берун баромад. албатта маҳз барои анамин корҳо дар майдон будани Фирӯзбек Муродов лозим аст. хело партофти олӣ, чӣ гуна имконият, зарба ва гол! инҷо акнун ба таври олӣ ҳамдигарфаҳмии бозигарони мо Муҳаммадҷон Шарипов ба задани гол муваффақ мешавад. партофти дарвозабон бошад ба таври олӣ ва идеалӣ буд. шумо интизори саҳнаи такрорӣ ҳастем. бубинед чӣ гуна тӯбро ба таври олӣ ба ҳандасааш равон мекунад. холӣ буд. муҳаммадҷон ин пасро қабул кард ва зарбаи ӯ ҳарчанд дарвозабони ҳариф ба тӯб расид, аммо тӯб ба Августин Савио Дмело расида ба дарвоза ворид мешавад. акнун тайм-аут гирифта шуд. ва дар идома чӣ гуна бозӣ кардани бозигаронро ба шогирдони худ истоди мураббиёни ҳар ду даста мефаҳмонад. штабе гуфтам аз гурӯҳ дастаҳое ки ҷойҳои якуму дуюмро мегиранд ба марҳилаи баъдӣ мебаранд, аммо фикр дорам бо дар назар дошти он дастаҳое ки дар гурӯҳ ҳарифи мо ҳастанд, шояд ҳадаф ва мақсади асосии мо ҳатман ва ҳатман шикаст додани ҳамаи ҳарифон ва ба даст овардани зинаи якум аст. зеро мо шумо хеле хуб медонем ки ба ҷои дуюм умед бастану боз ҳам аз натиҷаи рақобатҳои дигар вобастагӣ доштан шоиста нест ва қобили қабул ҳам нест. зеро дастаи мунтахаби футзали кишвари азизамон дар қиёс бо ҳамаи дастаҳои дигаре ки дар ин гурӯҳ ҳарифони мо ҳастанд натиҷаҳои беҳтар доранд. аз нигоҳи ҳунар ва маҳорат ҳам мо аз онҳо тафовут дорем, аммо бозиҳо осон нахоҳанд шуд. дӯстони гиромӣ, худи шумо дида истодаед ҳиндустоне ки таҷрибаи иштирок дар ҷоми осиёро надорад, дар нахустин иштироки худ кӯшиш мекунад муқобили мо чунин як муқоимати арзанда нишон диҳад ва он ҳам дар майдони хонагии мо. нодида гирифтани ҳарифон лозим нест.
ва боз дар идома бозигарони мо дар даври дуюм бар муқобили Фаластин майдондорӣ мекунанд. Фаластин ҳам ҳаяташ чандон бад нест. баъзе аз бозигарон ба ҳаяти ин тим бо сабаби он моҷарое ки дар кишвари байни кишварҳои Исроили Фаластин аст омада натавонистанд. лек бояд гуфта гузарам ки қисми зиёди дигаре аз бозигароне ки омаданд ва ба ҳаяти ин тим пайвастанд дар бошгоҳҳои гуногуни кишварҳои арабӣ бозӣ мекунанд. имконияти бисёрам хуб, фурсат ҳаст барои давом додани ҳамла. Насратшо пас медиҳад, Муҳаммадҷон зарба мезанад, вале зарбаи задаи ӯро дар ин ҳолат Лал Санкима бартараф кард. як бор дигар метавонед бубинед. хуб, ҳоло дар майдон Абдуқаюм Умаровро ҳам дида истодем, бозигаре ки дар рафти рақобати имрӯза инакбори аввал дар майдон аст. имконияти хуб буд барои Самандар Изомов, вале ӯ зарба зада натавонист. хуб, дар рафти бозии имрӯза бори аввал мебинем ки бо тафовути ду туп бозигарони мо дар ҳисоб ба пеш баромаданд. хеле хуб, дар маркази майдон туп ба ихтиёри мо баргашт. Насратшо Исмоилов тупро нигоҳ медорад, пас медиҳад ба Самандар Изомов. Муҳаммадҷон Шарипов, фурсати навбатӣ ва бисёрам зарбаи хуб аз ҷониби Абдуқаюм Умаров. дарвозабон дар ин ҳолат тавре мебинед тупро аз дасташ раҳо кард. ва бояд гуфта гузарам ки дар ҳайати Ҳиндустон дарвозабон иваз шудааст. акнун Чоудҳури Саянтан ба майдон баромад ба ҷои Августин Савиё Дмело. қоидаи бозӣ вайрон шуд ва ба бозигари мо корти зард нишон медиҳад довар. Абдуқаюм каме дер кард ва маҷбур шуд ин деркунии худро бо ҳамин қоида вайронкунӣ талофӣ намояд, зеро маълум буд ки ҳариф метавонад ҳуҷуми бисёр хатарнок ташкил намояд. як бор дигар метавонед бубинед. каме ба ҳариф албатта бархӯрд дар ин лаҳза. Абдуқаюм пои худро дароз кард, аммо ба туп нарасид. хело ҳам дигар фаҳми хубе доштанд дар рафти ин ҳуҷуми худ бозигарони дастаи Ҳиндустон. дар кишвари Ҳиндустон дӯстони гиромӣ соли 2021 лигаи футзал таъсис ёфт ва инак се соли охир онҳо мусобиқаҳои доимӣ ташкил мекунанд. чӣ буда дар ин лаҳза акнун пои Абдуқаюм Умаров ба тур намерасад. бозигари ҷавони мо хело талош кард дар лаҳзае ки дар майдон аз худро фаулона нишон медиҳад, аммо каме дар лаҳзаи қаблӣ ба ӯ муяссар нашуд то зарба занад. тупро нигоҳ медорад бозигари Ҳиндустон. бинед бозигари рақами 9 чӣ гуна маҳорати воло ҳам дорад. ҳамон нафаре ки имрӯз ба дарвозаи мо гуфтем 3 гол зад. зудтар ба ҳуҷум пайваст шудан лозим аст. идомаи ҳамларо мебинем. пас инҷо лозим буд ва зарбаам бад набуд, аммо туп ба сутуни дарвоза расида аз майдон берун мешавад. Самандар Изомов дар ин ҳолат тавре дидед зарбаро иҷро кард. як бори дигар мебинем. хело ҳам хуб, туп боз ба ихтиёри бозигарони мо бармегардад. Муҳаммадҷон паси бисёр амолӣ, вале баъдан бозигарони мо аз ин ҳуҷуми ташкилкардаи худ ҳам натавонистанд истифода баранд. ва дар тақвияти он суханҳое ки болотар дар мавриди таъсиси лигаи футзали кишвари Ҳиндустон гуфтам, бояд гуфта гузарам ки чун лига ҳам навтаъсис аст, мусобиқаҳо он қадар зиёд тӯл намекашанд ва хело дар як муддати кӯтоҳ ҷамъбаст мешаванд. аз рӯи маълумотҳо мусобиқаи солҳои 2022 ва 2023 тақрибан давоми як моҳ идома ёфтанд. яъне дар назар дорам мусобиқаи дохилии чемпионати кишвари Ҳиндустон.
аммо кишвари Ҳиндустон читавре медонед яке аз кишварҳои серҷамъияттарини дунёст. баъд аз чин ҳаса маҳмулии зиёдро маҳз Ҳиндустон дорад ва хонохо онҳо агар дар аз пайи таъсиси як лигаи бисёрам қудратманд бошанд ба ин ҳадафи худ ноил шуданашон мумкин ҳам ҳаст ва дар як муддати кӯтоҳ ҳам ба ин даст ёфтанашон аз эҳтимол дур нест. Инҷо вазъияти хатарноки навбатӣ дар назди дарвозаи мо ва бубинед ки дар ин ҳолат чӣ гуна бо мушкилӣ мо ин ҳолатро бартараф мекунем. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон. туп ба Идрис Ёров расида аз майдон берун шуд. ва дар ин лаҳза акнун зарбаи Ҷорҷ Дамблиана хато меравад. боз ҳам як фурсати дигар партофти тавили туп ба самти хатти ҳамла. инҷо читавре дидед Бахтиёр Солиев хост зуд пас диҳад ба ҳамдастааш, лек бозигарони Ҳиндустон ки ба хатти дифоъ баргаштанд ин ҳолатро бартараф карданд. чаҳоргонаи дуюми мо дар ҳафти бозии имрӯза, вале метавон гуфт ки чаҳоргонаи асосӣ ба майдон баргашт. Файзали Сардоров, паси ӯ Бахтиёр Солиев. на инҷо албатта ки хато кардан лозим набуд, аммо дидаву дониста Бахтиёр тупро ба ихтиёри ҳариф мегузорад. боз як имконият, аммо зарбае ки аз масофаи дур иҷро шуд хато рафт. зарбаҳо аз масофаи дур имрӯз кам набуданд, вале аксари онҳо читавре дидед хато мераванд. Файзалӣ тупро нигоҳ медорад. бисёрам хуб имконият пайдо кардан мехост барои зарбазанӣ, аммо муваффақ нашуд ва баъдан пас дод, аммо пасаш ҳам хато рафт. акси ҳуҷуми дастаи Ҳиндустонро мебинем. зуд бозигарони мо кӯшиш мекунанд мавқеиятҳои худро ишғол кунанд, аммо ба ҳар ҳол ба ҳиндуҳо муяссар мешавад то имкониятро пайдо намоянд. Раҷендра Мали Нихил дар ин ҳолат зарбаро хато зад. ин ҳамон бозигаре аст ки қаблан корти зард гирифта буд. ӯ ва ҳамчунин дарвозабон Августин Савио Дмело дар рафти ин рақобат корти зард гирифтанд. Файзали Сардоров суръатафзои ӯро мебинем, як ба як мебарояд, дарвозабон баргардонд, аммо баъдан Идрис Ёров кӯмак кард ва бо ҳамин ҳисоб 6-3 мешавад. хонохо маҳорати инфиродии ҷудогонаи бозигарон таъсиррасон аст ва мо шумо дида истодаем ки чӣ гуна ҳамдигарфаҳмии бисёрам хуби ин бозигарон дар рафти рақобати имрӯза махсусан дар қисми дуюм ба мо кӯмак мекунад. як бор дигар метавонед бубинед акси ҳуҷуми мо. Файзалӣ як ба як баромад бо дарвозабон, зарба зад, вале зарбаи задаи ӯро Саянтан Чоудҳурӣ баргардонд ва баъдан Идрис кӯмак кард. ҳоло дар майдон рақобат идома меёбад. бозигарони дастаи Ҳиндустон кӯшиш мекунанд то ҳуҷуми навбатии худро ташкил кунанд ва бубинед боз як шонси дигари бисёрам хуб. баъд аз ҳар як голи сармедодаи худ зуд ба дастаи Ҳиндустон муяссар мешавад ки дар назди дарвозаи мо вазъияти хатарнокро ба вуҷуд орад. имконияти навбатӣ барои Абҳай Гурунг буд. Абҳай Гурунге ки бозигари рақами 11 аст, андаке тӯбро баландтар равон кард. акнун дар давоми дақиқаҳои баъдӣ дӯстони гиромӣ ба бозигарони мо лозим аст то рафти бозиро ором кунанд, яъне контроли бозиро дар ихтиёри худ нигоҳ дорад. дифоъро мустаҳкам нигоҳ дошта тавассути ташкил кардани ҳуҷумҳои бисёрам хатарнок ва акси ҳуҷумҳо боз ба задани голҳои навбатӣ даст ёфтан ҳамон мумкин аст. ана ҳамин гуна Идрис Ёров фурсат барои ӯ, аммо пешрои ӯро гирифт бозигари рақами 8 Лал Санкима.
حالا اکنون بهادر خوجاєв رو در میدان دیده استیم و با جوی بختیار سولیف با میدان برآمد. ببینید پاس با دروازه‌بان در این حالت ضربه زده فیروزبек مرادов چطور دیدید بلند و نوانیخ بود و خطای دروازه‌بان لگ اندازش اینجا کمک میکند نیهیل راجندرامالی. خب جوارگانه دیگری بازیگران ما وارد میدان میشوند از جمله کامران علیف، نکروز علی محمدов، محمد جان شریفov و همچنین در برابر اونها سمندر ریزومov رقم 5. موسم جاری در رقابت‌های سوپرلیگای فوتسال کشورمون نمای بسیار هم خوبی دروازه‌بان فیروزبек مرادов به نظر می‌رسد، مخصوصا در بازی و بر مقابل سورو کمپانیا که او شرف دسته استقلال رو دفاع می‌کند با طور عالی نمایی کرد. اما نرم مهارتی بسیار خوبی و اینچنین گل‌های زده همدسته‌هایش باعث برآن شدند تا در جدول موقع پیشرفتی رو استقلال به دست آورد. امکاناتی نوبتی برای بازیگران ما فرصتی بسیار هم خوب رو جستجو می‌کرد سمندر ریزومov اما پیدا کردن نتوانست. باز یک هجوم دیگر رو می‌توانیم ببینیم. فرصت برای دسته هندوستان دیگر بار پیدا می‌شود. وضعیت در میدان زود عوض می‌شود دوستان گرامی. چند لحظه پیشتر از این موقعیت بسیار خوبه بود برای بازیگران ما تا اینکه هجوم تشکیل کنند، بعداً حریف هم این امکانیت پیدا کرد و هر دو هم در نتیجه چطور دیدید کامیاب نشدند. خیلی گزارشی خطرناک است در این لحظه ها و ببینید بعداً با محمد جان شریفov میسر شد تا پیش روی این ضربه را بگیرد. استادی مربیان دسته منتخبی کشورمان تحت رهبری مربی خرواتی پتر شگرت هم برای تماشای این بازی آمدند، اما فکر کنم به فوتبال اونقدر میل ندارند. هر کدام با کارهای خود بیشتر مشغولند. به نزدیکی تیم ملی کشور را یک مسابقه بین‌المللی در کشور مالایزیا انتظار است و هیئت دسته منتخب کشور هم باید روزهای نزدیک اعلام شود و آنها برای اشتراک در این مسابقه بین‌المللی با کشور مالایزیا میروند. تیم ملی کشورمون هم در ماه نوامبر بازی‌های بسیار مهم دارد. در مرحله انتخابی جام جهان 2026 نخستین بازی خود را ما بر مقابل اردن دایر میکنیم. اردن که حریف اساسی ما برای کسب زینه دوم در گروه به حساب میرود. یک بازیگر دسته ملی هندوستان هم اندکی آسیب گرفت، لال سانکیما و او را با کمک طبیبان از میدان بیرون کردند. حالا با این بازیگر کمک طبی رسانیده شدند چون ما در داخل تالار هستیم. این روند رو میبینیم بینندگان گرامی. کامران علیف توپ را از دست میدهد. اینجا نفهمی بین بازیگران و زود بازیگر ما را به نزد خود دعوت میکند داور سمندر ریزومov و همچنین داوید لال سانگانا کمی با هم نفهمی داشتند. خب دیگر با فکرم در ادامه رقابت امروزه با میدان برآمدن نمیتواند بازیگری رقم 8 حریف لال سانکیما. خیلی خوب اینجا توپ به اختیار بازیگران ما گذشت. کامران علیف پاس میدهد، امکانیتی بهترین و ضربه زده محمد جان شریفov را دروازه‌بان برمیگرداند. یک گل بسیار مهم رو محمد جان امروز به هدف رساند. گل چهارم بود و اینجا باز هم نزدیک اومده بود برای زدن یک گل دیگر، اما ضربه محکم و قوی او را دروازه‌بان حریف برگرداند. خب
дар ҳайати ҳиндустон дарвозабони асосии онҳо Августин Савио Дмело ба майдон баргаштааст. паси бисёр ҳам хуб. Комрон Алиев инҷо дарвозабон мебинед ин ҳолатро бармегардонад, вале дар ҳолати баъдӣ ӯ хато карда истодааст ки мутаассифона бозам бозигарони мо аз ин имконият истифода набурданд. каме берун аз қоида ҳаракат кард Некрӯз Али Маҳмадов ва шумораи қоида вайронкуниҳои мо ба 4 адад расид. зарба мустақиман иҷро мешавад. ваҷ давре дидед каме баландтар. андаке шиддати рақобат дар поёни бозӣ коҳиш ёфт. имконияти навбатиро мебинем. дарвозабон инҷо бибинед чӣ гуна хато мекунад ва чӣ тавр ба дарвозаи холӣ монда мо гол назада истодаем. оё туб аз майдон берун шуда буд дар ҳолати қаблӣ ё на? инҷо каме нофаҳмост, аммо ба ҳар ҳол имконияти беҳтарин буд барои Насратшоҳ Исмоилов. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат. аз ин лаҳзаҳо мо ба пурагӣ дида наметавонем ки оё туб аз майдон берун шуда буд ё на. вале ба ҳар ҳол дуварон чунин қарор бароварданд ки дар ҳамон лаҳза туб майдонро тарк карда буд. дар ин дақиқаҳо бештар бозигарони ҷавони мо дар майдон ҳастанд ва дар паҳлӯи онҳо ду бозигари бо таҷриба Комрон Алиев ва ҳамчунин Муҳаммадҷон Шарипов ҳам ҳастанд. Насратшоҳ Исмоилов бо ҳамроҳии Абдуқаюм Умаров дар майдон умрандамоӣ доранд. Комрон бисёр ҳам гузариши хуби ӯ ва баъдан зарбаи задаи ӯро дарвозабон бармегардонад. як бор дигар метавонед бибинед. нимаи дуюми рақобат нисбатан тезтар ҷараён дорад. аз Комрон Алиев дар ин ҳолат тубро гирифт Давид Лал Тлансанга, ҳамон бозигаре ки гуфтем дар ҷараёни бозии имрӯза 3 голи дастаи Ҳиндустонро ба ҳадаф расонд. туб боз ба ихтиёри бозигарони Ҳиндустон мегузарад ва дар ин ҳолат Муҳаммадҷон ба таври олӣ кор кард. тубро бехато тавонист аз ҳариф бигирад ва пешроҳи ҳуҷуми ҳарифро бо ҳамин гирифт Муҳаммадҷон Шарипов. як фурсати дигар, аммо ин имконият ҳам аз даст меравад. дақиқаи охирини рақобат ҷараён дорад. ҳудуди 30 сонияи дигар барои Ҳиндустон боқӣ монда истодааст то ин ки кӯшиш кунад шояд каме ҳисоби голҳоро тағйир диҳад, аммо дигар маълум аст ки дар сонияҳои боқӣ монда ба онҳо ҳеҷ гол муяссар намешавад то тафовути голҳоро аз байн баранд. нимаи дуюм беҳтар буд. таҷрибаи мо кӯмак кард ва ҳунару маҳорати инфиродии бозигаронамон ҳам дар майдон хело хуб буд. махсусан ба майдон баромадани дарвозабон Фирӯзбек Муродов боис бар он шуд то чандин вазъиятҳои хатарнок бартараф карда шавад ва он хатое ки аз сӯи дарвозабон дар нимаи якум буд дар қисми дуюм такрор нашуд. бо ҳамин бинандагони азизу арҷманд рақобати имрӯза хотима меёбад. дастаи мунтахаби кишварамон ҳарчанд дар нимаи якум дучори мушкилӣ шуд, аммо дар қисми дуюм тавонист ҳарифро шикаст диҳад ва бо ҳисоби 6-3 бозигарони тими миллии кишвар тавонистанд дар қисми дуюм ғалабаро ба даст оранд. бисёр ғалабаи муҳим, чун дар ин гуна мусобиқаҳо бо пирӯзӣ оғоз кардани
иштироки худ лозим аст ва дастаи ҳиндустон фикр дорам аз бозие ки имрӯз нишон дод мухлисонаш хело ва хело қаноатманд ҳастанд, чун барои онҳо гуфтем ин таҷрибаи аввал аст ва умуман бори аввал дар рақобатҳои марҳилаи интихобии ҷоми осиё иштирок карда истоданд. дӯстони гиромӣ, рӯзи 9 октябр рақобатҳои даври дуюм сурат мегирад. ҳиндустон бо миянмар дар ҳамин маҷмӯаи бошгӯҳи варзишӣ соати 16 бозӣ мекунанд ва баъд аз он соати 19 фаластин ва тоҷикистон майдондорӣ хоҳанд кард. ман аз фурсат истифода бурда бор дигар шуморо ба тамошои ин бозӣ ба макони таъиншуда, яъне маҷмӯаи варзиши қасри теннис ва маҷмӯаи обии шаҳри душанбе даъват менамоям. бозӣ бисёр ҳам хубу диданӣ. футзалбозони мо бо ғалаба моро шоду хурсанд карданд. ба интизори он ҳастем ки дар бозиҳои баъдӣ боз ҳам ғалабаҳои дурахшонтар ва ҷолибу диданӣ аз сӯи шогирдони пайра воҳидов ба қайд гирифта мешавад. ҷараёни бозии мазкурро якҷо бо шумо ман Парвизи Маҳмадамин тамошо кардам. гурӯҳи бузурги эҷодию техникии шабакаи телевизионии варзиш дар таҳияи он таҳти роҳбарии коргардон Султон Барзудиев саҳм гузоштанд. бинандагони азизу арҷманд, дар ҳамин лаҳзаҳо бо шумо хайру хуш мекунем. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. рӯзу рӯзгоратон шод бошад. хайр.